وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترون عين اليقين. سلام علیکم دوستان عزیز. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. خوب هستید؟ علیکم السلام. شما دارین از که خوراکات خوبان. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. خوب هستی برادر؟ خورا خوبان تینجا که خیال داره دفتر قیدشه بیار. خورا چو چخیلن نازه ده ҳиҷомаем, да ҳиҷома дафтаро да шкафи уҷа. Дар ҳиҷомаем, дӯстон, хеле наздик тинҷи дина шав омадем. Рости хушрӯ, хушрӯ. Ҳо, рост, рост, камтаракам угл ша бардор, тамом. О, меша. Хубе, ако, тинҷ. Як лайки кора бизанем, чақчақи хуб кунем, ако. Чанд каси вақт набуд, алоқа накардем. Нигаҳ бошед. Подожди, подожди, ҳозир бисе, бародарҷони азиз. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له چیو داره؟ بسم الله الرحمن. Метро тёплый ай ки ҳаст, ай тош такси, ай Шерали ҳаст, албатта, дар ди метрата ҳамҷа ҳаст. Алҳамдулилла, соз, тинч, нафс. Метро Люблино де. Намедонам, бародарҷоно. Шукр, хуб ҳастед, тинҷӣ? قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر Акай Муслим, Абу Муслим, иншоалло, 1200 ё 1300 доллар бехӯрду хӯрок, 1400 ё 1500 ба хӯрду хӯрок. Ҳозир рақамошро мегум, зангшо бизанед ё реклама чӣ эълон кунам, бародарҷон, нафаҳмидам. Салфетка надорем, Муслим, салфетка ку, салфетка бош. Уна ҳаст, кани шафтим. Чӣ ҳаст, ҳамуҷа ҳаст. Икром ҳоҷӣ. Икромӣ чӣ, нафаҳмидам, акаҷон. Барои пага чӣ саро дафташамон, бачаҷон, инҷа мезанам, проблемо сар мешавад. 125 000, 135 000 ҳам хел мешавад ба хурду хӯрок, бехӯрду хӯрок. Хуб ҳастед, тинҷӣ? Хуб омадем, Насимҷон, ҳамиҷа, алҳамдулилло. Додарак хелш маъюб инами Насимҷон, инҷа биё. Инами бечора нигаҳ, иш хелш кулан маъюба. Салому алайкум. Салому алайкум. Созен, хубен? Ҳама каса саломатӣ хуба? Алҳамдулилло, созем. Ҳамиҷа овардем, ки Насимҷона, иншоалло, нияти хонаи Худо сафар кардане мехоҳем, ки ҳамиҷа хонаи Худо шӯй кунем, иншоалло. Насимҷон додарак, ман набудам, дар ҳаҷ будам. Иншоалло, бародаро гуфтам, дар мошин оварданаш. Иншоалло, ҳамаш хуб мешавад. Фақат дуо кунед шумо, шумо фақат дуо кунед дар ҳаққи Насимҷон. Набор бурам зидар биё ҳам додму, яъне тамоман куллан маъюб ай Насимҷон бечора. Гурӯҳи якум ай маъюби, аммо завқ дорад. Миннат нашава, ёрдамаш кардем. Исусу бачаҳоро гуфтем, видео кардем. То имрӯз подписчикош хеле шиданд. Бо худаш подписчикош, ки худаш маъюбай, бо хеле маъюборо кӯмак кард. Дар давоми чанд сол, чанд, як сол шуда? 2 сол. 2 сол шид, хеле маъюборо бо ёрдам кард. Ин кадме нависа: «Ака бобоҷон, мошенника бас накард?» Не, то хоҳарта нагирам, бас намена. Ай ҷон, тагар хеле ответ хати. Хотир. Мавлави, Ман барои худам кай. Тамом, тамом. Қалин шагав занавгам ҷа ҳалч. Не, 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 бас кам я як нақта бас аст, агар шуур аст. Ина бо мулорам дорем, никоҳ менем, ҳамаи чиза. Шалвар дод худам. Бас ки наги. Бас. Аллоҳи мутаол мефармояд: бисмиллаҳи раҳмони раҳим, вайлу ликулли ҳумазати лумаза. Ба қаҳри дӯзах биандозӣ онҳое, ки айби якдигар меҷӯянд ва ғайбат мекунанд. Аллоҳ як сифат дора, Ассаттор. Мақсад, шумо ҳар касе ҳасте, як бор ба гуноҳи худтон назар кунед, ба гуноҳи як касе. Дар дунё ҳама хатокора, бехато ҷуз аз Аллоҳ касе нест. Гуноҳи як каса сатр кардӣ, ваъдаи Аллоҳ, ки гуноҳта сатр мекунам. Гуноҳи як каса ошкор кардӣ, рӯзи қиёмат гуноҳ ошкор карда мешавад. Ҳар касе ки имрӯз ғайбат мекунад, Аллоҳ мефармояд, ки вайлу ликулли ҳумазати лумаза, дар қаҳри дӯзах андозе онҳое, ки айби якдигар ва ғайбат мекунанд. Зани лайкҳоро, бачаҳои хеш. Ҳозир як хуб, иншоалло, суҳбат мекунем. Ҳам дафтаро дар ҷоанд. Салому алайкум. Ака Шарифхон, чӣ хел, ака Шарифхон, соз? Кияйта нависеса? Саломат бошӣ, саломат. Ҳами чӣ мегӯянд, Михаил кадми тупад биравал номи хитаалаш ки. Хуш омадӣ. Бо ки навистагӣ буд як тайга? Юлдуз ба пеш бо кас мега навистагӣ буд як тайга бача, ки бо ҳалол харидга. Руслан, Руслан Абдулҳамидов, паноҳ ба Худо, ча ҷои беақло нест. Анам хел, дӯстони азиз, занед, 200 лайк шикни, оз як Лайк самон. бизанед. Чап-чап кати, бачаҳо. Касе медура, ака Шарифхон, чо кас? Фархор чӣ хел, ака Шарифхон, ака Насимҷон, гап нест, зинда бошӣ, ба пеш. Зинда бошӣ. Фақат дар ҳаққи ман дуо кунед, иншолло, нияти ҳаҷ дорем, насиб боша. Фақат дар ҳаққи ман дуо кунед. Гап нест, раҳмати калон, зинда бошед. Салом. Насим ака, саломат бошӣ. Насим бират, чӣ ҳол дорӣ, Нисомҷон? Соза, тенҷа. Насимҷон додара, ки мо маъюби гурӯҳи якумае, ки дасту пошам, мақсад, хаки дарди Худоа, модарзод то хӯрдагиан раҳ мегарда, ҳами хел то хӯрда, то хӯрда. Ҳеҷ чизое, ки Парвардигор нишон метиҳад, ки манам метунистам, бобоҷоне, мисоли гап, шуморо мисли ҳамин маъюб кунем, ё ки мегӯяд, ки Худованд санҷиш метиҳад ҳамчунин дард ана бар, аммо рӯзи қиёмат пурсиши иё нисбати мо хеле сабук аст. Ба ҳамон хотир Худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Фаҳмиде, бародаро, эҳтиёт бошед. Кадмед мехоҳӣ Насимҷона дидан, дар метрои Люблино дар пеши мо ина биё, иншоалло, аз ҳаминҷа суҳбат мекунем, иншоалло, гав мезанем. Инамҷа биёй, бибинеш Насимҷона аз пеш. Кадмед имконият дорӣ. Хуб, масъалаи билет мепурсе, ина авиабилетҳо, ина Абдуҷаббор медиа навиштаги. Биё, бо хата нишон те, Абдуҷаббор. Ҳамин бобоҷон 88 кияй, ҳамо билетфурӯш, ина мебинеш ҳозир. Салому алайкум, дӯстои азиз. Ин Умедворам, ҳамин аст. ҳамагӣ шумо тансиҳати хуб ҳастед. Бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, ҳамин билет ҳозиро қимат шидаги, ҳама шумо дар маълума. Баъд аксарияти бародаро занг мезананд, мега, ака, билетуро қимат мегем. Мутаассифона, мо билетуро қимат намегем ҳама рӯза, барои хел ки ҳамасола шумо медонед, ки моҳи ноябриву декабрӣ қимат мешаванд билето. Ба ҳамон хотир занг занем, мо ҳамун як 500-600 рубл ҳамун ҳаққи нависанмона мемонем, тамом. Билет ҳамун нархи навои худш хати мефурӯшем, алҳамдулилло. Ана кадом да билет дар кора, марҳамат. Баъд ҳастае бародарое, ки мақсад бадбахтое ҳастае, ки ба номи мо, мақсад, суратҳои моро хеле ами видео скриншот карда гирифтагианд, ватсап шудагиам, билет савдо мекунанд. Оли ма видео мекунем, иншолло, худо хоҳад, ами канали акай уҷон мепартоем ҳарома. Хоҳиш мекунам, билета вақти арзон мегӯянд, нахарем билета умуман ягон ту. Насимҷон. Не, мақсад аз ин ки, дӯстони азиз, ҳами мо реклама мекунем ё бобои лангариё, кадме ҳар кас видео чикор мекунанд, ами авиалиниёра реклама мекунанд. Бале. Бибине, бишносе, илоҳиам ки ақаллан дар як рубли метавонед ту ҳамун лицои одаме ки билетфурӯша бибине, видеовызов чахчах куне, Албатта. баъд бигире. Фаҳмидед, дӯстои худо, ба Рост. ҳамон хотир мақсад. Просто так ягон кас шумо билет нагирем, бародарҷону. Так, дар телеграм баъд ҳозир як аст, айноми ман ами сурати мара скриншот кардаги, дар ватсап шумодаги, билет савдо кардагия. Не, чи ака, овозоша равон кам вообще як наврӯзае ки о, сайчо, хисарбачам, хуш омадӣ. Субҳаналло. Ҳай, чи чи бугум? Ака уҷон, о, 790. Абу Муслим, ака уҷон, ҳаҷ чанд рӯзай? Ҳаҷ 15 рӯзай, бародаро. Ассалому алайкум, абуҷон, барои ҳаҷи умра кадом, барои ҳаҷ умра мегӯяд, кадом номеро дар занг занем, бобоҷон? Барои ҳаҷ умра кадом номеро дар занг занем? Ака Ҳасанҷон ҳаст, ҳамин номерош ҳаст, ҳамҷа дар реклама мекунам, ака бобоҷон. Баъд ами ватсап барои билетон нависонен, ака, барои ки занго бисёра, наметавонам ҳамаша ответ дода. Бор мегирем. Чикор, субҳаналло, гап дорам. Бародари азиз, кадоме ки ай Тоҷикистон омаданияй, мошин пага мия, как раз ма дар мошин дар кор айчаме мия. Хулоси гап, кадоме да мошин дар кор, ба мошин мехоҳа бияй, мошин ҳастай, бародаро, пага миян, иншолло, худо хоҳад, ай душанбе, ай душанбе, ай Бохтар, ай куҷое боша набоша, ҳе бигӯен, иншолло, ки бародаро меян. Билето чанд сум декабри? Билето 24 000, ай 23 000, ай ҳар хела. Ай занг занед, кадом рӯз шумо дар кор, ай куҷо ба куҷо дар кортона, пурсен, иншолло, худо хоҳад, дар хизматем. Худованд сафи оҷора. Омин, омин, азор раҳмат, саломат бошед. Так, хоҳиш мекунам. Алло. Бале, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Метавонӣ, апаҷон, барои билет бинависонем, барои дар эфир мозӣ, апаҷоно? Бинависон, нози ответет метавон. Хуб, ай эфир бироем. Аҳа, омин, иншолло, иншолло. Апаи Фотима гул, салому алайкум, салом ва раҳматуллоҳ. Ҳама вақт зинда бошем, саломат бошем. Билет 15 000 ай. Билет 15 000 нест, бародаро, хоҳиш мекунам. Ай миср рафтан, ай тарафи Москва рафтан бо диққат бошед. О, нигоҳ кун, ман нишон метавонам як лаҳза. Нигоҳ кун, бародарои азиз, ина мо дур намерем, мисол мегирем, нигоҳ кун, билетҳо чӣ хел қиматанд. Бисмилла. Ира бин, охи, бародаро, 23 900. Дар ин 500 рубл ё 600 рубл мемонем, мо ҳаққи худмона, мақсад, тамом. Ин билетҳо ҳозир беҳад қиматанд. А кадоме ки мега, ки 15 ва 14, ва мошенникон, эҳтиёт кунед. Ай тараф нест, ай тараф меёвед, хеле нархуда, ай Тоҷикистон омадан. Айси нест. Ина Насимҷон оварде, мега, Насима файрод кун, Насимҷон, нигоҳ кун, бачаҳоро ҷавоб те. Исм би, хушрӯ бинана. Билети умра чанд сумай? Билети акай ҳоҷи Салому билети умра алайкум. чанд сум шудага? 123. Чанд рӯз боша ҳаҷ? 15 рӯз ҳаста, 20 рӯз ҳаста, ҳар каса, бародари азиз. Насима бугу, ина Насимҷон, ай ина мо чӣ гапи дорем, буге, Насима, ма чӣ мекунам, иншолло, мегум бош. Ҳоҷи, ба пеш, саломат бошӣ. Салому алайкум, акай Обуҷон, ягон шогирд дар кор неста? Акай Обуҷон, ягон шогирд дар кор неста, мега? Ҳозирашта не, ҳозир тарсон шудага бечора худшан, ай шогирду. Бобоҷон, бародар, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Насимҷон, додар, чӣ хеле мега? Мешарам, сози хуби. Бугу гарани ба қувватам. Гарани ба қувватам. Насим, худо ра шукр, 60 кило буд, 70 кило шид. Устод мегирам, шогирд намегирам. Устод. Да. Акай Насим, дуо кун. Апай Фатимагул нависондагие ки Апай Фатимагул. Ака Иншолло дар ҳаққи дуо мекунем. Дуо кун. Дар ҳаққи ҳама дуо мекунем. Насимҷон, Идиҷон саломат гуфт бача. Саломат боша буд. Буҷат бидастай? Буҷа, салом алейкум. Сози хубе? Кая ҷара ки, Насимҷон? Иншолло мерам, хай. Иншолло, иншолло, ягон бародар як спонсорӣ кина, ягон кас, иншолло, ки мерава. Ака Боҷон, чӣ хеле, брат? Бомба. Аму хел. Так, ай машалло. Так, акай Насим, худо нисбат тат. Ой, равон. Гап нест, раҳмати калон, зинда бош. Хуб, хуб. Мирзо, ба пеш. Насим Москва дай, бале, Москва дай, метро Люблино, так. Ака, иншолло шогирди хубам. Мега ку устод мегирам, шогирд намегирам. Ина ма қатишим, мара устод гирифтаги, устод қабул карда, шогирд не. Салому алайкум, ва алайкум салом. Назири. Аблава кайда тамом мешавад, намедонам, бародаро, хеле саволот дар тӯи додан. Моро аблава намебарад, рӯзгор ба мо хотир намедонем, мо хизмат кардагием хади Насим ака. Ака Бобоҷон роиш мекунам. Иншолло. Иншолло, ба хости Худо. Дӯстони азиз, хуб ҳастед, тинҷи? Доставка чӣ хеле духие доранд, ҳамҷа овардиян, ами грамаки як қиёма духи овардиян, дебинӣ, ҳамҷа овардаям мусо, инамиё духиян, чӣ хеле муқим лақам мекунам, додарам, намефаҳмам ростиш, ка духи овардиян, уҷа овардиян. Хуб ҳастед, тинҷи? Ай ҷунме, хуб ҳастед? Иншолло, дар ҳама дуогӯ ҳастем. Иншолло, биёед, дар ҳами метрои Люблино қарор дорем. Иншаалло, дар хизмат ҳастем, ҷонои ширини ман. Крем френк, крем френк о дорем, крем френ дорем. Агар ай Тоҷикистон рейси прямой дорем ҳар ё ин ки ай Москва мебарем? Ай Узбекистон мебаранд, через ҳам хеле ҳаморо Замзама чанд бор реклама кардем, ҳама хушона Замзама, илтимос, нисбати ҳама уна рақамош ҳамҷа Абҷабор болош закрепить кардагим, хушона нависе. Зи хуби бепеш аз номи шайх. Саломат бошӣ, шайх мондам. Саломат бобоҷон. Бародар, суми хаҷи умра чанд боша? 135, 125 ам хеле. Алҳамдулилло, соз тинҷ. Ҳазрат, чӣ кунем, бо худа суҳбат кунем? Ман як мухлиси шумо. Саломат бошед. Иншоалло, ҳамин метрои Лублино биёем, дар хизматем, бародари азиз. Билет 25 чанд сум? Билет. Бародарҷони азиз, ин ҳамин Абдиҷабборро занг бизанем, ҳамун рақамаш 12 12, ҳамая занг занед. Акай Бобоҷон, ҳастан, метавонед. Ҳо, камтар мондаем, дина шаб омадем, хобам накардем, пагаи гарам кардан монда шудем. Хоҳари ҳаст, ака, зинда бошед, саломат бошед. Намешавам, обычно чахчах кунем, ҳами гапҳои бад сахт чӣ дар кор навиштан? Но кадме ай Тоҷикистон меоя Москва пага ё ки пага бор дора? Мо гуфт, ин ҳозир ма гуфтаистам, кадме ай Тоҷикистон меоя, ман ҳам телефона инҳа ки Икромдин ҳама гуфтаистам, кадме ай Тоҷикистон меоя пага, ин адаму рақамое ки мондам, ба ҳамаи занг бизана ё ки бор дошта боша, борошона меёра, правильно? Рақамҳои 12, рақамҳои 12 12 хати. Не, и Абдуҷабборро занг зана, ин рақамҳои шуморо метиҳад. Трен чанд сум баро Мусо бирав? 2500, або 2700, 2700. Чонма ма, Абдуҷабборҷон, чо караи? Олбес и айди кас 2700, ду панҷ. Халос, халос, акаҷон. Тамом ҷон шуд. Биё, акаҷон, биё. Алейкум салом, биё. Хуб ҳастед? Суз бародар. Худованд ҳифзат кунад. Ҳастан прокатор снимать карда буданд. Бояд обновить кунад бумонад, иншоалло. Худованд ҳифзат кунад, иншоалло. Бобоҷон, аки Насима. Як ма ина хат шакта. Шумо. О, салом алейкум. Зинда бошем, зинда бошем, гап нест. Дромаги ҳамин лайка биза. Так ма дуо кунем, иншолло. Ҳама ҷона ё ай пушт мегирем, ё ай по, ё ай сар. Мумкин нест. Мешавад, я таҷа мезанам, я таҷа мезанам, ки результат намешавад. Ё ки сара полный хатон мегирӣ, ё пушта то хон мегирӣ. Яъне кучида ё кучида. Ҳо, буд ҳамаш. Салом алейкум, басан, салом алейкум. Сози хуби, саломатӣ хуба. О, салом алейкум, апа. Биё бишида. Ака Насим, хел кра хайр кунам. Доставка ба Санкт-Петербург ҳаст, гуфтиро чанд сомон буда. Ҳастанд ҳамон рақамҳои 93 93, албатта лайк мондам. Фотима апа кардам, Фотима мегӯяд, ки ман чӣ хел шумо хайр кунам. Ин ҳам рақамҳои Абдуҷаббор 93 12 12 навиштагия, ба ҳамоё занг бизанед, чӣ хайре кардани, чӣ вақт худаш қати гап занед. Ҳоли пага, пагаш нашанбе? Пага панҷшанбе. Пагаҳ саҳари, иншоалло, барам як картаи Сбербанк шӯй кунам. Иншоалло, ният як хонаи худоро кунаш дорам. Барои маъюби гурӯҳи якум чанд фарзанд дорӣ? Сеюмш мешавад, иншоалло. Машаалло, машаалло. Сеюм фарзандш мешавад. Оилата маъюб ё солим? Маъюбо нагирифтан, солим гирифта. Маъюбо чиро нагирифтан? На, гуфтан девонаи. Соли ку ва. Давай, ҷон, чита? Тамом, ҷон, шин, тамом. Озир. Даг ҷо монда будиш, брат? Я сафед ҳамин? Ҳо, айфон. Ин акаҷон. Ин акаҷон. Омад, ягон камди. Кия? Сафари ҷома, Насимҷон. Пагаи ҷама буда. Бобоҷон Фирдавси касифа. Нигаҳ кунед, бародарои азиз, ки ҳамун бобои лангари видеош кардай. Наузу биллоҳ, ва ё бехудоанд. Яъне тоҷик, алҳамдулиллоҳ, миллати диндорем, миллати ба обрӯем, аммо ҷангал бехору хас намешавад. Ҳастанд, ки як хелеш христиан шида, як хелеш бехудоанд. Ва ёро ба худо бисупори, Парвардигор худаш ҷазиршу кунад. Ва ё ақли солим надоранд, ва ё ақли солим медоштанд, аз дини худо намебурмаданд. Ба ҳамон хотир то чанде ки ва ёро сахт кунӣ, аз беақлишона, аз беэмониша, аз кофир буданшона, ва ё бо ҳамон қадар га душномо мекунанд, наузу биллоҳ, Парвардигорро душном мекунанд, пайғамбара, Қуръона ва мақсад саҳобора. Ба ёро просто аҳамиятшо наметӣ. Вай дар пешат бошаш, як мочкаш кунӣ, нест. Бехудора ба худо бисупорӣ, бира, вай худаш, иншоалло, ҷазоишо мебинанд. Ҳамон хотир ва ё бехудо ҳастанд, ва ё аз дин дур ҳастанд, ва ё, наузу биллоҳ, намешиносанд, намедонанд, мисли ҳайвон зиндагӣ мекунанд. Ҳамин лаънатиё яҳудиёро бибинед шумо, ки чӣ қадар бехудо ҳастанд. Пеш, наузу биллоҳ, камкам фикр мекунам, Худованд чӣ ба мақсад биҳишта офарид, чӣ ба ҷанната, дузахта офарид, фикр мекардиё. Аммо ҳозир бибин, ки фикр менӣ, ки Парвардигор худаш донотару мақсад аз ин масъалаҳо хубтар медонад. Ба хотири ин яҳудиёи бадбахте, ки кӯдакҳоро мекушанд, ҳатто дидам, танкара одама дар қади раҳ мемонанд, ба танка ба болош мегзаранд, боз съёмкаш мекунанд. Ба ӯ хотир ӯ лаънатиё ва ё ҳамаш ҳаму чӣ мегӯянд, дузахта, ҳаму дузахта насиб шунад. Ман ба ӯ бехудоҳо айдур суҳбат намекунем. Вора пеши қабидием, якта ханҷараш мезанӣ. Аммо ва ёро чӣ видеош кунем, чӣ дар масъалаи вай гап мезанем? Худтон медонем, хуб, лаънатӣ лаънатӣ ай. Хиёл ки пурра дунё пурра, яка яташ бурмадай. Пурай тоҷик ҳастай, чӣ мегӯянд, зардуштӣ ҳастай, тоҷик ҳастай, бехудо ҳастай, пурай не ки оё чуна нишон наметиҳанд. Ҳол як блогери дига нав бурмада ман навистай, ки ман пайрави киём, чӣ ном дорай, Исои Масеҳ ҳастай. Ва ё чӣ мегӯянд, мутаассифона, фақат тоба кунӣ, бибине, ки то дами марга шайтон дар мо мубориза мебарад, то ҳолате ки ҷуна Парвардигор аз ҳамин ҷа ай ҳалқму ба воситаи ҳазрати Азроил чӣ мекунад, бироварданат мега, айдимн медава, эмон биёр, ба ҳамон ҳаракат мекунад. Ба ҳамон хотир я бадия диде, астағфирулло бигӯ, Парвардигор. Пеш як кори бад медидем, мардум «Ох, Худо, тоба кара» мегуфтанд, Худо нишонат я. Ба ҳамон хотир, дӯстони азиз, шумо ин масъаларо ҷиддӣ бифаҳмед, ин масъаларо дуруст бифаҳмед. Ака Ҳасан, номаша дорӣ? Занг зудан, видеовызов кия пайваст кунад, шогирдшам видеовызов занг зудан. Ба ҳамон хотир тоба кунед. Я бадия диди, шумо наоборот тоба кунед. О, видеозвонок занг зудан. Соатам 8 деста, вақт шогирдш мазанадест. Ба ҳамон хотир тоба кунед, тоба кунед, ба ҳоли инсон нахандед, фақат астағфирулло бигӯед. Ака, сози, бобоҷоном, чо карӣ? Ман дар эфирам. Ки занг зада истода? Акай, ӯ ки занг зада истода? Акай роҳатчо, пайваст чӣ кунам инҷа? Да бигумуш. Ба ҳамон хотир ба бачаҳои хеш эҳтиёт бошед. Ҳамҷа билет пурсидаистем, панҷ нафарем, чор нафарем. Номроро. Ки? Ҳамҷа эфир даем, пурсида истодем. Ман гуфтам, ки номрошона дода истоди, номрото. Оше. Он Кулиев айку, панҷта бигӣ, Кулиев сери. Бе ҳамин одама бурдан дар кор имрӯз. Тамом. Э, Метиҳад пул такси ва евро, ва евро, доллар, фақат доллар. Чӣ гиря дора? Пулаш бисёр шида. Чира? Самива надоре, ё? Не, иҷоза дорем. Барои мӯи сар 25 процента доре? 16 дорем, 15 дорем. 15, 16 чанд сумай? Чӣ? 31 мешава. 15. Чӣ 31 мешава, ака? 15 ва 16 ра бигири, ҳарчи як. Баро миса. Ҳамин чизе дар шумо бо ҳамин дар кор буд, фуромӯш кардам. Хай, сиядона дорем. Лаба ҷон. Мегум, миноксидил мефурӯшад, чо ҳар ду саратон калай? Э, ба худо, ба ин мӯи сар барои миноксидил, ба худо, вақт дар кора барои коро. Ҳазор раҳмат, мо вақт надорем, мегум, намегам. Свеча дошта, ака бобоҷон? Дора, фуромӯш кардам, бигирам. Дина гуфтад, бигӣ, гуфтӣ бигирам, бигӣ, гуфтем ку. Фуромӯш кардам, дина нагирифтам. Боз як дақиқа звонок дорам. Биё бар, ака, чанд қай дар корта, биё бар. Ака роҳатчо, ага не, биёр, шумо дар эфирам, просто гап зан натонисти, ба телефон кардам. Ман ки занг заистем? Алло. Ҳаҷи умра, бародарои азиз, 135 25 надорам, ҳамун Замзам умра реклама кардагиам, хоҳиш мекунам, ора занг занед. Хуб, дӯстони азиз, нисбати ҳамон бачае, ки лангари видеош кардай, ман ку чӣ гуфтанем, шумо мегӯед, бо нисбати ҳама гап зан, чим дора, фирдавсм дора, қавр дора. Мақсад, ки ба Худо биспореш, Парвардигор хор залилаш кунад, Парвардигор нобудш кунад. Пайрави Изроилиум, лаънатиё, яҳудиён. Бачаҷон, гап зесам, эфир бала куҷо гап зан. Ва он хотир ҳар як касе мебине, ки кеҳлени фалония ба калони қабидан, духтари фалония ба фалони қабидан, нагире, ҳамая паҳн накунед. Биё, акаҷоно, шумо тоба кунед, шумо дар ин масъалаҳо тоба кунед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биё, бародарҷон, хуш омадед, акаҷоно, хуш омадед. Бабаҷон, чӣ харидору, акаҷон? Барои вес ҳастай, барои весгирӣ. Ин як дона аи мондагиаё, баъд ина бугиҷо шид. Бо чанд намуда инҷа вес, набор веса. Подожди, ҷониши. Набор вес инҷа як қиёмате. Оз як ҷон. Барои набор вес, бесплодие, от геморрой, от желудка, чисте, антистресс, память, сосуда, витамин. Чанд дона дар кора шумо, рака? Ина як таид дорем. Самиван мешава? Самиван не, бо адвескирӣ бо чӣ будам? Ҳам Мусо дар ҷо ай? Ки хориҷи Мусоро зам зан? Адвескирӣ бо кадомаш буд? Я та буд ҳамиҷа. Қори, қори бой. Ҳамун Мусоро зам зан. Ҳо, вескирӣ кадом буд барои вескирӣ? Қори бой, қори бой. Занг зан. Занг бизан, бача. Бобоҷону. Э, бародарам, боқи занги ту, боқи миллион касан деца дават. Чӣ мегӯяд? Комроша медунам? Ки? Май. Ягон адвокат медони, ҳамин бародар барои намедонам, охи ака дига намедонам, чӣ масъала дорад. О, Уф. Ҳамин кор кора бас нест. Ки Монда шинаме, бобо ҷон. Ишина ҷон, кресло давом шавад. Бисмиллоҳи раҳмони кадом тадову кун. Сафар чӣ? Сафар чӣ? Як пар доред. Ай, товарищ, да. Шумо дори ба таваллуди мо. Ман насиб. Я набор вес кида. Зам бизан таваллуд чанда. Фақат ду та ба. Ака, лаба, шокад ака, хуб шуди? Боз акаҷон метиҳанд, ҷон. Намедона, Фирдавс номер помеша, бародаро. Эй Аллоҳ. Ҳоҷи ака, хурон овардисан? Оз меёраш. Овардисан, ҳоҷи меёрам, ака. Салом алейкум. Ҳоҷи сабукем, ака, ҳоҷи биям. Салом алейкум. Шумо ки ҳамсоям ман созам. Кия? Ки? Зана? Кӣ меяд ҳиҷома? Дуохунӣ меяд, ҳиҷома меяд? Мардак дуохунӣ. Хай, биё, мардакш ҳиҷомаша кунӣ, баъд мехуна ба навбат. Занак шо гу, биё дарахт чӣ кан? Майли, ия ҷавоб тӣ. Майли, ия ҷавоб тӣ. Дорӯи бес кида дар кора? Не, акаҷон. Желудка дард мекуна, гастрит надорӣ? Желудка дард мекуна? Дард мекуна. Фаҳмидам. Чӣ бигӣ, агар набор вес бигӣ? Нигаҳ дор. Якум вариант. Оза ман кофтесу неуфтумаш. Колия, иншолло, кораш рафтаест, алҳамдулилло. Колия дидаест, масалан. Се банкаш як курс мешавад. Ну чмо пиршидам, хеле неёфтаест, неёфтам ами. Не, барои фарбишавӣ гуфт. Барои устодона паҳн кардан нигоҳ кард. Мисол, ман як способи дигар бугум, ака, ина нигоҳ. Ай Витамини B3 се дуна буд, ду дуна буд. Ҳамина я донаш монда ё? Не, тага 10 тага аста. Ман 10 тага бутим ё 5 тага? Ман инаи 10 тагаш. Мақсад ки ё курс мешавад. Конкретный эффект мекунад. Ин ҳами се чиз, мисол чи ки тоже ҳаста. Лангари шогирди ман неста, лангари я бародаре, ваям зиндагӣ дорам, ман бо вай коре надорам. Барои қадр баланд кардан ҳозир, акаҷон, як дона чи мондагӣ. Лангари ман намедонам, ростиш, ман дар эфири вай набудам. Бародари азиз, меҳмон дорем, клиент дорем, иншоалло, ҷавоб битем, бо чақчақ мегӯем. Худо моро барои рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум.